ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам дар бозори Корвонем барои шумо жемпирчаҳо, палточаҳои туркӣ ҳамуда абзор мекунем. барои ҳамин шумо пеши ҳамин тамошо як лайк монен. агар ҳамин навори мо 1000 лайк бигирад, мо барои шумо ҳар рӯз видеоҳои нав партофтан мегирем. барои ҳамин сёмка кардем. инаҷа палтоҳои туркӣ тоза доранд, палтои туркӣ тоза доранд. баъд плашои жилетка меган, плашои без рукавка доранд. аҷоиб буд ки ҳама ҷо фарқ дора. ин марҳамат бо боло дар чика нигоҳ карда мегирем ки ё бо балонови хеле блестящи курткачаҳо доранд. барои ҳам шумо як лайк мемонен. вақте ки лайка монден тамошоро сар мекунем. чандиян чихелиян гавзани 250 додесем ина. Эмбрия 250. Не болош 370 аст. болошон остатар. ин маташ дига 370 размери чанд то чанд дорем? Ми размери мақсад любой размер дорем. любой размер. Балшмелкам аст, маламелкам аст. то 60 дорем шумо? Бале. то 60 дорем? Айшамас. Размери калон дорем мақсад. Бо ина инай бологи аст, ё ам 250 суман. боло 250. Ана блестящий да мерем 350 суман. ё блестящий. Бале. то размери чанд дорем? Амин эс сар мешавад то 280. мақсад размери калон ҳам занакой харакой чида дорем размер. Ана бо жилеткош аст. оз як дақиқа. як дақиқа мо то ахира бигирам. ин ози чизое ки экран да мебинен. нархи ҳам чанд евро? 350. 350 сум. то размери 60 дорем? Бале. то размери 60 доран метавонед ки шумо заказ кунед, фармоиш дед. ана як та боло мерам. ана ҷада палтоҳои туркияе ки аҷоибот пори намо ҳами навора шумо дар парафтагӣ будем. шумо беҳад бисёр харидем. мо иёра дар Россия бисёр рӯй кардагем. ина палтои туркӣ 600 сомай бо арзон мекунанд. барои подписчикои канал 600 арзон мешавад. вақте ки айноми канал Libos TV гап мезанем, бо шумо да обязательно арзон мекунанд. ина марҳамат бибинед чӣ хел вид доранд, чӣ хел качество доранд. Туркия снимающаяна? инаи бологинашай, бологинош не хелиян. не хели пешошун хели як ҳамаи намуди гила доранд. ина марҳамат шумо метавонед ки заказ кунед. мо доставка дорем тамоми шаҳрҳои Россия. мо доставка дорем. дар нами WhatsApp поён будагӣ бинависед. экран дози мебини ака 600 сум, 550, 500 сум. Ана жилетка. Блестящая жилетка 250 сум. Дароза хшуан. Ама фасонош аст. Бори пекинани. пекин тоза ҳа? гуанҷу пекина. Чизи ки аст, ям куртка блестящая бори пекина. Палто турка. палто турка? ё пекина, гуанҷо. Ина ям не маълум ай качествоаш маълум ай блест маълум ай поёмгиё ки блест ба блест дорай материал разница мекунад. Бори тоза. бори тоза я? сифат тоза. Ина шанса на бори гуанҷу аст 250 сом. бо арзон мешавад. 250 сом. васай. Ана бо ина ҷа аст тупакчадоро ина ва ғавсара ки хишван. ғавс нағзан 150 сом бо арзон мешавад. баъд бо ина 150? бале ёш намида намудш 150 сомони ам. аво 250 сом. Не пешки тонасай на ё амасай. ина ин модело. Я бори гуанҷу а. намиё? бале. чанд яниё? 150 то 130 нархш мешавад. ина митпоёмгиё ҳа? бале ина намиё? нишон мекунем ки нишон бите ки бибинам. ина материалшон назан качество сашасе амасашасе. то размери чанд дорем? ами синфи 7 сар мешавад то бузбадорам аст размер шо калонам аст. ина бона кутку аст арзонтарам. ина кутку аст. ина кутку арзонтарам. чандани? 250 бо то 200 мешавад нархошон камтарак каленка то каленка дарозишонда мақсад. то каленка дарозишон. ин модель гли ангуруш аст. мақсад гли каҷак аст. машаст ина ламас снимаише. ламаш снимад мешавад. турки тоза я? турки тоза ё. гамаш қатия. ина ламаш аст. ё ҳама снимаша тигма қатия. ё ҳама снимад мешавад. фирмаи Scarlett ҳа? бале. пешта бо гул дора хел. о аки пеш чапгардон. чанд ай ҷой мешдаги? чанд ай дона?
600 сомон уфтисем бо нах мекунем арзон мекунем 600 сомон бале бо арзон турки тоза дига моделш ҳаст ами бале бо моделш ҳаст на гулш аймёнш дига иш дига чанд намуди мақсад гулш разница мекунад мақсад инаи гулш дига я наи бале бо гул дига инаи гулш дига будааст анаи гулш дига будааст آره ابی این چیزی که از ما نشان دادیم پولینا بسیار طلب داشت کدوم گلش دیگه اینا چند نمودی گلوش هست فصل چند نموش هست این زردا با 500 تومان هم یا ارزان بشه 500 تومان کبود چی 900 از اون 500 تومان همه ما ترکیه هم نه کمی پاسم خدا در بازار کاروان 12 дарвоза 4 рият метавонед ки омада амиҷа харидорӣ кунед байни 11 ва 12 дарвоза будааст ҳамиҷа шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед ватсапда фақат бинависен просто нарх напурсен шумо фақат шумо ролика то ахирша тамошо кунед дар бораи нархш подробна ҳамаша ҳамиҷа гап задагӣ ҳастай ягон ҷои гап нозада намондай видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед худоҳофиз